мо бандаҳои оддӣ ҳамин хел ҳастем, ки ба ҳама кор шубҳа дорем. Фикр мекунем, ки оё ин рост аст ва ё на. дар ин ҳодисаҳо бовар мекунед ё на, ин кори шахсии шумост. Агар бовар кунед, лайк ва агар не, дизлайк. Кане мефаҳмем чӣ қадар одам бовар доранд ва чӣ қадар одамо на. Марҳамат, тамошо мекунем. Ба канал подписатсия, обуна шуда ҳатман зангуларо пахш кунед. Ин тавр шумо аз баромади видеои оянда бехабар намемонед. Салом бародарони аҳли ислом, ман Муҳаммад Шарипов ҳастам. Топ 10 то малоикаҳое, ки ба гуфтаи наворгирандагон тасодуфан ба навор гирифта шуданд. Лекин пеш аз тамошои навор каме маълумот дар бораи малоикаҳо. Мумкин дар байни бародаронамон касоне бошанд, ки надонанд. Шумораи малоикаҳоро танҳо Худованд худаш медонад. Лекин 9 малаки мураккаб наздик ба Худованд ҳастанд дар арш, ки ҳар яки ӯ вазифаи худро доранд. Якум молик дар дузах. Ҳар ки тифли хастаро гирён кунад, моликан дар дузахаш бирён кунад. Дуюм малакулмаут ё Азроил, вазифаи қабзи рӯҳ ё рабудани ҷон аз тан. Ба ин дурӯза умри бебақои худ чӣ менозӣ? ҳамеша қобизулавроҳро андар камин бингар. Сеюм Ҷабраил, пайғоми ҳақро ба пайғомбарон ва авлиёҳо мерасонад. Илми ғайбро кас намедонад ба ҷуз Парвардигор. Гар касе гӯяд ман медонам, зинҳор бовар мадор. Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳаргиз намегуфт гар намегуфт Ҷабраил. Ҷабраил ҳаргиз намегуфт то намегуфт Кирдгор. Чорум Мункар ва Накир дар қабр суол мепурсанд. Гар дарояд ду малоик дар лаҳад баҳри суол, дониш аз баҳри ҷавобу ғарқи анворат кунад. аз азоби гур ё маҳшар тарозуи ҳисоб, ғам махӯр эй банда, лутфи хеш изҳорат кунад. Панҷум Минкоил, ризқу рӯзӣ медиҳад ба ченаки тақдири Худованд. Холиқи ҷаҳон, аҷаб ту қудрат дорӣ. Мардум ҳама хобанду худат бедорӣ. Ризқи маро пошида ба рӯи олам, баргаштану чиданам тамошо дорӣ. Шашум Наҳроил, вазифаи обу ҳаво риоя кардан, ба фармони ҳақ албатта. Аҳли ниҳватро насими зуд аз ҷо мебарад. Саҳлбоди тунбоде кушт қавми омро. Эй дил, гар сени фано бунёди ҳастӣ мебарад, чун туро нӯҳ аст киштибон, аз тӯфон ғам махӯр. Од яке аз пайғамбарони мурсал мебошад, ки қавмаш дар натиҷаи гирдобе, ки аз ғазаби ҳақ ба вуҷуд омад, нобуд шуд. ё тӯфони нӯҳи набӣ, ки 40 шабонарӯз борони сахт борид. Ва ҳафтум Зукоил дар тарозу. Сабаби иззати мавҷуд намоз асту намоз. Зинати даргоҳи маъбуд намоз асту намоз. рӯзи девони ҷазо вақти тарозуи ҳисоб, қозии шоҳиду маҳшуд намоз асту намоз. ҳаштум Исрофил, рӯзи қиёмат ба садои сури ӯ сар мешавад. ва нуҳум бошад Ҳоруд ва Боруд, ду фариштае, ки монанди ранг аз осмон ба замин фаромада ба зане сеҳру ҷоду нишон доданд, ки то ҳол аз даст ба даст рафта истодааст. то асрҳои технологӣ касоне, ки онҳоро медиданд, ба ҳеҷ кас далел оварда наметавонистанд, ки мо дар ҳақиқатан ҳам дидем. Лекин баъди баромадани камераҳо ин мушкилӣ бартараф шуд. як шаҳрванди мексикии табиатдӯстдор ҳангоми ба наворгирии табиат дар аввал ба назараш мерасад, ки ин парранда аст ва қариб ки камераро хомӯш мекунад. вақте камераро пеш мебарад, он тамоман шабеҳи парранда набуд ва қанотҳояш хело калон буд ва баданаш на ба бадани парранда ва балки ба бадани инсон монанд буд. баъзанҳо гуфтанд, ки ин сояи абр аст, ва лекин шахсе, ки инро ба навор гирифт, ба дили пур мегӯяд, ки ин малоика буд. дар Индонезия дар яке аз марказҳои савдо, аз куҷо як равшанӣ зуд парвоз карда меояд.
ӯ бо одами равшани қанатдор монанд буд. Зуд ба замин нишаста ва чихеле ки зуд парида парвоз карда омада буд, ҳамон хел зуд парвоз карда меравад. 4 нафар зуд давида ба он ҷо мераванд, ва лекин аллакай дар он ҷо ҳеҷ чиз набуд. дар Бразилия ҷавонписар аз даруни мошин тавонист чизеро ба навор гирад, ки ӯро ба ҳайрат овард. Тӯпи оташин бо суръати баланд канори роҳ медавид ва касоне ки тавонистанд ӯро аз наздик бубинанд, гуфтанд, ки дар маркази ин оташ чун намуди одам ба назар мерасид. дар Индонезия дар яке аз масҷидҳо мард мехоҳад, ки ҷамоатро ба навор гирад ва ба камера шахсе меафтад, ки дар қатори охир нишастагӣ буд ва баданаш равшанӣ медод, лекин ба ғайр аз камера ӯро касе намедид. гурӯҳи филмсозон вақте ки филм дар бораи табиат ба навор мегиранд, ҳеҷ тасаввур карда наметавонистанд, ки рӯзи корияшон чунин гуна ба охир мерасад. Дар болои кӯҳ як равшании калони қанотдор буд ва зуд ба осмон парвоз карда рафт. Дар миёни онҳо асосан учёниҳо буданд ва онҳо ҳама ба як овоз мегӯянд, ки ин малоика буд. ин наворро бошад дӯстон, худатон бо диққат тамошо кунед.
дар ин ҷо бошад лётчик қариб ки ба чизе бармехӯрад. Албатта мо наметавонем чизеро бубинем ки худи лётчик мебинад, лекин дар ин ҷо мо метавонем бишунавем ки яке аз онҳо чӣ мегӯяд. Кажется, это человек с крыльями. мо барои шумо кӯшиш кардем дӯстон. аз шумо ҳам бошед лайкро дареғ надоред, ба фикрам мушкил нест. Хайр дӯстон, ин видеоро ба дӯстонатон падилитса кунед ва ба канал обуна шуда зангуларо пахш кунед, то ки аз видеоҳои навтарину аҷиб бехабар намонед ва фикрҳоятонро оиди ин видео дар комментария ҳатман нависед. ин барои мо муҳим аст. Дар паноҳи худо, то видеоҳои оянда.